Салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ бародаро. Телеграм да я аккаунт баромадаи айноми ма мардум кати гап мезанад. Сахт эҳтиёт бошем, бачаҳо шикоят кардан. Дар масъалаи права ё ки ягон дигар чиз шумо да ваъда мекунад, сайти мо нестай. Даже буд ситуатсия ки дар прямой эфир, дар комментариё як бародари дигар айноми мо гап задагия. Яъне чӣ хел бачаҳо да менависанд, мега кортона буд мекунам, ма бародари Абдуғафур мара гуфт кора буд ка, як таги 60,000 мардум вай гирифта буд. Ура мо ёфтем, суратошо ёфтем, интернетда мондани будем, ну бахшиш пурсид, пули мардума баргардон, и хела пеш буд. Саҳифае ки шумо дар рӯи экрани десен, яъне сурат аккаунти Абдуғафур курьер нависагиай, ана и сайти ман нестай бародаро, сахт эҳтиёт бошен, дар дигароро расонем беҳтарин мешавад. Ман ягон кас кати дар телеграм гап намезанам ва максимум агар ягон ҳолат, ягон ситуатсия шава мисол гап занам, фақат Ҷабраил гап мезанам мисол, ё ки инстаграмда хидмат медам. Бохи дар панои Алло бошен, Алло нигабон, эҳтиёт бошен бародаро. Агар ягонтатон бидонен ягон варианти ҳам телеграма маҳкам кардан, ана комментар да нависен, ҳами аккаунтҳо удалит кардан дар курай.